همین خبرون بارون تیا بالا بولی چی گفتی؟ بارون سموی ما کو بارون یا ماشینی که سون خورده اگر تکرار کنید سون خورده اگر او картаи ман нестай бародаро кашида сар медиҳад кайф мекунад. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯй сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғавз кардан мехоҳед ё ин ки дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз совсавдо кӯмак мекунад. доставка дар москва ва дигар шаҳрҳои россия ҳатто ба тоҷикистон бурда мерасонанд. телефонҳо дар рӯи экран. мо интизори занги шумо. салом, фикр мекунем пешаи видеоро кушодан шумо аллакай айкору бори блогерову реперо камтарам боша маълумот доред. имрӯз дар бораи нави KMC, Барон, Шайхи Тоҷик ва Хезе 2020 гап мезанем. барои чӣ Хезе 2020 ҷудову Барон ҷудо, дар рафти барнома мефаҳмем. барон айни ҳол пешқадамтарин репер ва соҳиби канали дар топ бда, яъне Авлод Медиа. вақтҳои охир Айхезе ягон намуд ному нишон набуд ва баронам дар ягон трекову клипош Хезе наменавист. Хезе хомӯшид, ландмастер рафт ва ҳами хел бачакҳои Хезе гуфти гапо перезагрузка карданд. идофт номи клан Хезе 2020. Карлеон дар инстаграми худаш нафарое ки дар Хезе 2020 участниканд номошонро навист. участникҳои Хезе 2020 и Карлеон, Шахер, Шнапс, Симпо, Райдер, Лилвест, Ҷазир ва Шикорчӣ мебошанд. дар байни номҳои участникон номи Барон набуд, лек вақте дар Авлод Медиа треки Барон буромад, дар аввали номаш Хезе нависта буд, гарчанде ки пеш наменавист. и чӣ маъне дошт морам ҳайрон. дига бачаҳо Хезе 2020, а Барон просто Хезе. нисбати дига трекҳову клипҳои роликҳои Авлод Медиа и трек суст просмотр гирифт. баъди 4-5 соати ҳами трек нави KMC треки хуча дар каналаш партов ки просмотрош барона гузашт. яъне тоқа будани нави KMC наоборот навика зинда кардесту ҳаракатош хуб шудест. дар як муддати кӯтоҳ нави KMC зиёда аз 40 000 подписчӣ кард ки кори осон нест. яъне нави KMC-ра хуб дастгирӣ кардестанд. бигустатар хуча легенда ютуби тоҷик мегирад. фикр мекунем легенда и Шайхи Тоҷикай. Шайхи Тоҷика шинос карданмон шарт нест, чунки ҳама мешиносаш ба фикрам. бе ягон фикр гуфтан мумкин аст ки барномаи чахчах гапу чапи Рустам бе Шайх уқа маза намедод, чунки гапоеро ки Шайх дар видео мега بارون اگر حقیقت همه بروارد کو бисёриё гуфта наметонанд. бисёриё ҳаракат мекунанд ки ягон каса хафа накунанд ё ягон гапи баланд назананд. хай таъриф бас, мегзарем далши. Шайх дар барномаи SM Шарипов иштирок кард. и барномаро иқа номша кофтем наёфтем. ба фикрам номи и барнома SM гапу чапай. ирам ҳаму чизу просто барандаш кал нест. дар и барномаи SM гапу чап оиди Фарух ва конкурси Барон мерава. Шайхи Тоҷик хай гапои хуча зад. و یا بالا بولا همین خبرون بارون تیا بالا بولی اگر تو مردک میشیدی کو همون کودک در کوچه نمیموندی دلش میبردی چیزی می همون زنه گفت که در گپ نیستاد یا بالا بولی значит SM Шарипов боша гӯё ай ҳичи хабардор нест саволои просмотр мегирифтагӣ додан гирифт. барномаи пурраро метавонед аз канали SM Шарипов дастрас кунед. одамое ки намедонанд SM кияй, SM Шарипов хато намекунем агар бигем ки яке ай блогерой ба таҷрибаву гуфти гапо панияткадор. SM обично финтои ҳархи фокусора мекова меёва. айҷада боша конкурси Барона кофтест. ба фикрам конкурса хиёли фокус кадай. хай ирам ранги фокус метофт. Барон як вақт конкурс реклама карда баъд шина шуд ва дирӯз дар Инстаграм историяда нишон дод ки конкурс чӣ гап шидай. ки конкурса парсидестен чотои конкурс омода амирӯз рӯй карданд ва дилтон дур афса ки суми мардума бигардон у картаи ман нестай бародаро конкурса дига одам гузарондестай ма рекламаш кадестам илтимос амира ами момента чотки бифаҳмен видеош амирӯз мебуряй намо чотои бигем одамое ки конкурса билет гирифтаган номошон навиштесем ва маълумоти пурраро дар видеои имрӯзам метем. суми ҳеч каса ҳечка нахӯрда бо иминама суми ягонтата нахӯрдам суми ягонтат мадам дар кор несте конкурса касе иштирок мекунад ина номош видео амирӯз мебуря. алон ма дидам видеора одамо обращение кардагиян ки Барон сумои мо ку. вақте SM нашод конкурси Барон савол медод дар комментариёш ина михел гапо дидем.
яъне конкурси якарам ҳоли рафтаеста будай. конкурс карданам одама асабӣ мекардай, чунки рустам айрӯзе конкурса сар дод, дига дар историёш пашай ҷураша намебинем, фақат ина михали гапоай. баъд нафароне ки то ҳол хиёле мекунанд конкурс дурӯғай, фан мекунем, фреб мекунем, кидатон мекунем, ису уса, бовар кунен, аввал худо хеле нест. Видеое ки дар навори видеое ки ҳастам лишна овозои май гапи май дар қафом ҳаму мошинояй именно ҳаму мошино мешавад дига мошино намешавад бисёр нависада шумо порша нишон метине ки опел метин исуса хеле неста яъне ки ҳаму видео дар вақти ма гап зам значит и чиз железная барои ки ма якумаш дар дохили кишварам яъне даруни тоҷикистон ози хитоб медем ки ягонҷо пайда майда гирифта намешавад ма гапа к примеру гуфтаистам дуюм вариант тоҷикистон худо башигир аввал худо як намуди қонунаш анахе кор кардааст ки мошенника дурӯғгӯра фанкина фалон ва ғайрам хеле одамора кашида сар медиҳад кайф мекунад ҳамин хотир мо қис карда кор кардем ду мисраи дига дар бораи конкурс гап занам каси дар интерес нестай то метен тамошо намекунем мале ҳазор амал барои фаҳмиш анаки камтарак дар бораи ҳаму одамои гап мезанем. дар охир ба ҳамаи шумо тамошобинони муҳтарам сарбаландиву хонаободӣ орзумандем. фикрҳои худро дар комментария нависед. имконият боша беаққорат нависед, лайк монда ба канали мо обуна шавед. хай дӯстон, худованд нигаҳбони ҳар яктаи шумо то барномаи оянда. барои ёрдами канали мо силкаи зери видео буда медонем регистратсия мекунем бонус то 1400 рубл и барои моро пешравӣ мешава аз шумо дастгирӣ. Зинда бошед.